мавзӯи имрӯз тафсири сураи Фил аст, ки мехоҳам як мухтасаран тафсир барои шумо баён кунам ва чаро ин ки ин сура бо номи Фил машҳур аст ва сабаби нузули оятро ҳам мехоҳам барои шумо баён кунам. хушхабар барои тамоми духтарҳо ва занҳои хонашин. Акнун фурсати он фаро расид, ки шумо дар хона нишаста бо тариқи онлайн дар ширкати Фаберли кор карда маоши хуб ба даст боред. барои ин чӣ кор мекунед? Ба рақамҳои дар рӯи экран буда танҳо WhatsApp доранд, ба WhatsApp нависед. маълумоти бештарро ин апҳамон бар шумо мефаҳмонад. сураи Фил аз 5 оят иборат аст ва ба иттифоқи тамоми муфассирин ин сура маккӣ аст, яъне дар Маккаи Мукаррама нозил шудааст. ва чаро ин ки ин сура бо номи Фил машҳур аст? зеро ин сура достони асҳоби Филро баён мекунад ва мухтасаран мехоҳам ин достонро ҳам барои шумо нақл кунам. дар Яман як ҳукмфармо, яъне як ҳоким буд бо номи Абраҳа, ки Наҷҷошӣ подшоҳи Ҳабаша ҳамин Абраҳаро ба ҳамин вазифа таъин карда буд. ва Абраҳа вақте ки мебинад мардуми зиёде аз Яман ва аз Ҳабаша ва аз дигар мамолики дунё барои зиёрати хонаи Каъба мераванд, Абраҳа мегӯяд чаро мардум барои зиёрати як хонае мераванд, ки танҳо он хона аз як санги оддӣ сохта шудааст ва нисбати хонаи Каъба як кинаву буғз пайдо мекунад ва мегӯяд ман як хона ё ин ки як ибодатгоҳи беҳтар аз ӯ месозам ва барои мардум мегӯям, ки биёед дар ин ҷо ибодат кунед. ва ин Абраҳа ҳамин хел ҳам мекунад ва як ибодатгоҳи бузург месозад ва барои мардум эълон мекунад ва мегӯяд аз ин пас ба ин ибодатгоҳ биёед ва ибодатҳои худатонро анҷом диҳед. ҳангоме ки Абраҳа мебинад, ки мардум ба ҳамин калисои сохтагии Абраҳа аҳамияте намедиҳанд, боз кинаву адоваташ нисбати хонаи Худо зиёд мешавад ва ният мекунад, ки бо лашкари зиёд ба Маккаи Мукаррама ҳуҷум кунад ва хонаи Каъбаро вайрон кунад. ва Абраҳа лашкари худро ҷамъ мекунад ва бо 60,000 лашкар ва 13 фили бузург ба сӯи Маккаи Мукаррама равон мешаванд. вақте ки ба наздикии хонаи Каъба, яъне ба наздикии Каъба мерасанд, якчанд қишлоқ болотар ҳам бигӯем мерасанд ва Абраҳа мебинад, ки чӯпонҳои зиёде молҳои мардуми Маккаро нигоҳубин мекунанд ва мечаронанд. Абраҳа бошад ҳамаи молҳои мардуми Маккаро дар зери тасарруфи худ медарорад, яъне ғасб мекунад ва дар байни он молҳо 200 уштури бобои паёнбар, ки Абдулмутталиб ном дошт, 200 уштури вай ҳам дар байни ҳамон молҳо, яъне вуҷуд дошт. ва Абраҳа як намояндаеро ба Макка равон мекунад ва мегӯяд бузурги Маккаро бигӯ, ки ба назди ман биёяд. ва намоянда ба Макка меравад ва аз мардум пурсон мекунад, ки бузурги Макка кӣ аст? ҳама мардум мегӯянд, ки Абдулмутталиб ҳаст. ва ҳамин намоянда ба назди Абдулмутталиб меравад ва мегӯяд, ки Абраҳа мехоҳад бо ту мулоқот кунад. Абдулмутталиб бобои паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд, ман қудрати бо Абраҳа ҷангиданро надорам ва назди Абраҳа меравад ва Абраҳаро мебинад. Абраҳа як марди ботануманд буд. Абраҳа ба Абдулмутталиб мегӯяд, ман қасди куштани мардуми Маккаро надорам. ман фақат мехоҳам ҳамон хонаи Каъбаро вайрон кунам. Абдулмутталиб мегӯяд, эй Абраҳа, ман мехоҳам як
сухане ба ту бигӯям. Абраҳа мегӯяд: бигӯ, чӣ мехоҳӣ? Абдулмутталиб мегӯяд: сарбозони ту 200 уштури маро гирифтанд. ман мехоҳам он уштуронро ба ман бозгардонӣ. Абраҳа тааҷҷуб мекунад ва мегӯяд: аҷаб марде будаӣ. ман қасди нобуд кардани муқаддастарин макони шуморо дорам. он гоҳ ту бошӣ мегӯӣ уштурони маро раҳо кун? Абдулмутталиб мегӯяд: ман соҳиби уштурон ҳастам ва он хона барои худ як соҳибе дорад, ки ман мутмаин ҳастам, ки соҳиби он хона хонаи худашро ҳифозат мекунад ва намегузорад ки ту хонаашро вайрон кунӣ. ва аз назди Абраҳа меравад ҳамин Абдулмутталиб ва ба қавмаш мегӯяд, ки Абраҳа бо сипоҳи бузург омадааст ва қасди хонаи Каъбаро дорад, яъне қасди вайрон кардани хонаи Каъбаро дорад. ва ҳамагии мардумро ҷамъ мекунад ва ба сӯи хонаи Каъба мераванд ва гирди хонаи Каъба ҳамагӣ ҷамъ мешаванд ва ба сӯи Худо зора мекунанд, ки ин хона аз они ту аст ва худат муҳофизаташ кун. ва Абдулмутталиб бобои паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамагии мардумро мегирад, болои як кӯҳ мебароянд ҳамагияш. ва Абраҳа фармон медиҳад, ки ҳуҷум кунед. ва дар пеш 13 фили бузург буд, ки номи бузурги ҳамун филҳо бо номи Маҳмуд буд, яъне Маҳмуд ном дошт. ва ҳамон Маҳмудро фармон медиҳад, ки ба хонаи Каъба ҳуҷум кун. ва ин фил бо филҳои дигар каме ба сӯи хонаи Каъба медаванд ва бар наздикии хонаи Каъба мерасанд, ки дар ҳамин ҳангом ҳама филҳо ба зону мезананд ва дигар ба пеш ҳаракат намекунанд. он қадар он филҳоро мезананд, ки ҳуҷум кунанд, филҳо аз ҷои худ намехезанд. вақте ки филҳоро ба сӯи Яман, яъне ба сӯи пушт мегардонанд ва вақте ки ба сӯи хонаи Каъба равонашон мекунанд, филҳо дарҳол ба зону мезананд ва ба сӯи хонаи Каъба намедаванд. Абдулмутталиб бобои паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд: мо аз болои кӯҳ шоҳиди ҳамин ҳодисаҳо будем. ва мегӯяд: вақте ки мо тамошо мекардем, ки лашкари ин Абраҳа чӣ кор мекунад ва дидем, ки аз сӯи Яман яксела паррандагони сиёҳе омаданд, ки ин гуна парранда дар Макка вуҷуд надошт. ва муфассирин мегӯянд, ҳамин паррандагон яъне абобил ном доштанд, ки ҳар кадомашон 3 санг доштанд, дар 2 санг дар дастҳои худ ва 1 санг дар ҳамон нӯли худ. ва боз муфассирон мегӯянд, ки дар танаи ҳар як санг номи сарбози Абраҳа нависондагӣ буд, ки вақте ки паррандагон сангҳоро мепартофтанд, санг рост мерафт дар болои сари лашкаре мезад, ки дар танаи ҳамон санг номи ҳамон лашкар нависондагӣ буд. ва вақте ки дар болои сараш мезад, гӯшти ҳамон инсон мисли алафи хоидагӣ ё ин ки каҳи хоидагӣ реза реза мешуд ва ба замин меафтод. ва ҳамагии онҳо нобуд шуданд ва Аллоҳ таоло он Абраҳаро низ бо яке аз паррандагоне ки абобил ном доштанд нобуд кард. яъне Абраҳа низ дар ҳамон ҷо ба ҳалокат расид. ва ин ҳодиса, бародарон ва хоҳарони азиз, рӯзи таваллуди паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба вуқӯъ пайваст, ки 40 сол пеш аз биъсати паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам буд. ва аз ҳамин хотир аст, ки Аллоҳи меҳрубон
این سوره را بر پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل کرد. کی بیایید یک جایه حاضر ترجمه همین سوره را گوش میکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. ای محمد صلی الله علیه و سلم، آیا ندیدی پروردگارت با فیل سواران یعنی لشکر ابرهه که برای نابودی کعبه آمده بودند چی کرد؟ برادران و خواهران عزیز، در اینجا الم تر یعنی آیا ندیدی به معنای هست که آیا خبر همین حادثه به گوش تو نرسیده است. مفسرین این را همین گونه هم تفسیر کردند. در دوم آیت الم یجعل کیدهم فی تضلیل، آیا نقشه آنها را در ضلالت و تباهی قرار نداد؟ و ارسل علیهم طیرا ابابیل، و بر سر آنها پرندگانی را گروه گروه فرستاد. ترمیهم بحجارة من سجیل، که با سنگهای کوچک آنان را هدف قرار می دادند. همان پرندگان یعنی با سنگهای کوچک آنها را هدف قرار می دادند. فجعلهم کعصف مأکول، سرانجام الله مهربان میگوید سرانجام آنها را همچون کاه خورده شده قرار داد. و از الله مهربان میخواهم اگر خطایی کرده باشم این خطا را الله مهربان ببخشد و برادران و خواهران عزیز مرا نیز عفو کنند و در حق ما بنده گناهگار دعای خیر را فراموش نکنند. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.